салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. пешакӣ ташаккури зиёд мегӯям ки видеои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, комментария менависед. дар ин ҷо меҳмонои нав ҳастанд. Хуш омадед, раҳмат ки обуна шудед. миннатдорам ки дастгирӣ мекунед ва доимо зиндагиатон ба мисли анамин шириниҳо ширин бошад. ва ман имрӯз хостам ба шумо камтар видео аз корхона кунам. мехоҳам тез аз ҷои корам видео кунам, вале вақт намешавад. ин процесси ҳамин форма ҷудокунӣ. мо пилменои ранга мебандем. Пилменои рангае ки мебандем аз ҳамон теста мемонад. ҳамон тестае ҳамаша аралаш мекуниму аз тестараскатка мегузаронем. ва и хамири ранга ҳархела ранг вай мешад ба вуҷуд мебиёд ва мехе формачкаҳо мо ҳай мебурим. ин формачаҳои дида истодаед дилча, масалан гулча, звёздочка, ҳамуна даруни пилмени детски мо ҳаст. пачкаҳои ҳамон пилменои детскива ҳамроҳ мекунем. ҳамчун бонус вақте ки меҷӯшонад ба мисли макарон ё ин ки лапша мегӯем, анами хел мешавад. маззаш ҳамин тестаи обычна. ин тестараскаткаи мо ҳамон дурнашба нигаред орд вақти кор ҳозир мо кор кардосим. ба шумо хостам нишон диҳам. ана ин решоткаша мекушоем, регировка карда мешад. дарунашба нигаред ҳамон валаш калону майда мешад. мана инҷа кнопкаош ҳаст, мана ин дасташ ва ҳозир ҳамкори ман инҷа тестараскатка ки кор мекунад. ман ба шумо нишон медиҳам рафти кораш чӣ хел. бисёриҳо мепурсад чӣ хел дастаки хамира мекушоед ё ин ки аппарат ҳаст чӣ хел мебуред, формаҳо чӣ хел. ҳамихел саволо бисёр мешаванд. хостам як бор нишон диҳам, чунон ки мегӯяд шунидан кай бувад монанди дидан. як бор мебинед ва мефаҳмед. анамехел тақрибан чӣ қадар гӯем ин теста 1 килограмм тестая якчанд бор аз даруни ҳамон тестараскатка мегузаронем. орд мекунем фақат ки вай нашавад, начаспад. мехе орда бисёр мекунем ва ваяша ҳамон борикию ғафсиша ҳамон ҷое ки дида истодаед ҳамон дастаки тестараскатка аз ҳамонҷа бояд вай кунем. худо мо бинем ки борик шуда истодааст ё ин ки ғафс шуда истодааст. мана ин вай резалка мегӯянд. анами хел мебурад осонакак. ина мо аз азон заказ мекунем. ба фикрам 400 рубл. анами хел ҳозир ваҳо липёшкаҳо 5 грамми шуданд. ҳамин липёшкаҳои майдача хамиро 5 грамми. мана нигаред чӣ хел кор мекунад. ина размерҳои ҳархелаш мешад. размери калонтараш ҳаст ки 10 грамм мешад. ана ин хамир размери бо калонтараш ҳаст ки 15 грамм мешад. 15 граммаш барои манту истифода мешад. мана ин тушберачаҳои майдаи мо ки ҳамагӣ 10 грамм. нами хел дӯстон камтарак аз ҷои тамошобинон ма инҷа вай ба магазини любӣ мевондам. китоб харам гуфта муроҷиҷон ба ягон хел. ҳозир мана ин вая выбор кардам аз бука для малышей 2 сола то 5 солая. муроҷиҷон 6 солаю хай. ин аз ҳама осонаш сар кунем гуфтам. дарунаша баъд нишон медиҳам хонараи китобҳои ҳархела будааст. бо вай будааст. дагири саёмаш бепул будааст. ба фикри ман уже ваҳош мондагӣ не, нағзаш нест. яктам наёфтам нағзаша.
робино ман хонаомдам ҳамин азбука нишонтиам гуфтам чанд кас маба рекомендовать кард ҳамин жуковая китобаша гир барои кӯдакҳои ки вая ёд мегиранд ҳарфанам ёд мегиранд гуфта ман гирифтам худам варақ зада дидам ҳамин хел навс китоб маъқул шуд маба китоби калон размераш меин ваҳош ҳарфош калон калон аввали саҳифаҳошанда менахе картинкаҳо ҳай парк бассейн магазин завод анамихе чизо стадион рынок потом баъд общий кадаги амин картинкаҳоя что есть в нашем городе баъд манаихе картинка как карточка боин давомаш манаин аз ҳама маъқулаш маба ба кӯдак ҳамин писарак ном мегузоред ва чӣ кор карда истодааст масалан Вася чё делает стоит Вася чё делает сидит чё делает бежит едет идёт яъне ки агар лошадка оштаги бошад едет мешад пой пиёда бошад идёт мешад самолёту вертолёт ба бошад летит мешад анами хел картинкаҳо боз давомаш манаи хел мишка любит давомаш ба мемонид савол ба ҷавоб Лена есть масалан в море живёт дельфин что это дельфин манами хел у Пети новые манаи ба стрелка когда мондааст лыжи муроҷиён ба маъқул шуд баъди ки карточкаҳо адо мешад манаин сар мешад как ребус манаи ребус бо ин гӯимам мешад масалан наступила зима масалан манаинҷа шамол ветер дует баъд давомаш ба менигарад мегӯяд снег идёт анами хел када ребусҳоя ҳал мекунӣ давомаш манаи хел ҳарфҳо ҳарфи а мана баъд ҳиҷо сар мешад охираш ба рафта кам ваяш ҳамин навиштагиҳош зиёдтар мешад манаи хел Володя и Слава футболисты баъд охираш ба рафтагинда чистон будми чӣ буд не нақл ҳаст манаи хел непослушный мышонок баъд манаи хел дар охирон алфавит назовём мальчика Мурат как мальчика назовём Мальчика Саша. Давай Саша что делает Смотрит на бабушку. Сидит еще где сидит На скамейке. Да Саша стоит. Да Саша Идет. Саша бегает. бежит да Он катается на коне. Да едет Он с котом летает на вертолете. Саша что делает Спит. Да Он здесь пирожок. Играет. Молоко пьет. С кубики в башне собирает. Строит, да? Это мама. Да. Это ты, мамочка. А это маленькая Ясминка. Что делают они Они сказку читают. Да. Вот Ясмина соски. Да давай вот этот Медведь в меде. Да Мишка любит Мед. Лена есть Суп. в море живет на дереве сидит Жук. Да у Пети новые Лыжи. Рыбка в банке плавает Рыбка. у мальчика мальчик испачкал Руки. Да за деревом спряталась Лиса. Молодец не суп не сок а сладкий мед в берлоге Спит медведь. Да медведь спит снится Мишке Медведи. сон. Сон. В реке под корягой
лежит? Белка. Нет. В реке под корягой лежит рыба. Рыба Сом это... называется. Нет, это называется щука. Мгм. В дупле сидит? Белка. Молодец. Какие буквы можешь? А, П, В, Г, Д, Мгм. Е, Ик, И, Ё, Ё, Ж, З. З, И, Мгм. И, И краткий. и краткий. 400 дiyom за рубль ба Мама, гирифтам. можно мне уже пойти? Да. Магазини любимый бо як бор мегум. Шахсоне ки ягон хеле китоби осон барои кӯдакои 5 сола 6 сола кофтани ҳастанд. Ҳамин китоб хеле китоби нағз. А ты что делаешь? Рисую. Да? Ты разве умеешь? Да. Скажи подписчикам привет. Привет. Как дела у вас, скажи? Как дела у вас? Я умею свистеть. Что? Умею свистеть я. Ну-ка, покажи. Молодец. Давай, где Ясмина? Где Ясмина? Догоняем? Ясмина с бабушкой ушла. Мы догоняем, да? ما از садик брондим хона ва рафтосим имрӯз пиёда. Сой Мурат. Раҳоя тоза кардиам ин саҳар ҳамаша мана хела кам ту чирко дута четера пур аз замин мехе уже санка ҳайкад намешад вай асфальт мана ин чирка бентон вай то есть барфу қуму лой мо санкамоя нав кардим наваша гирифтим чунки всё равно инҷо санка дар кор ҳозир ман наскад нишон метиҳам чӣ халакша гирифтим бештар влогонда агар дида боштон санкамо ҳамин хел айни муроҷон ҳамин чиста ҳамин хелака сабзаш буду лекин калёсаҳош набуд мана ин хел инанда калёсашай коляска боим ва мешад бо мана ин хелак ваяшай зегӯм барои бача гармака киштанаш аз нишон метиҳам мо хонаве реста омдим мана ин санкаи нави мо аз санкаи кӯна фақат ҳамин 4 балонаш ки фарқ мекунад вақте ки манами ҳозир вақте ки раҳонда баъзе ҷонда барф нест удобна мехе мекушои балонаша чиста коляска боин ҳай мекунӣ ва боз манай хел матрас мегӯд ми чизе мегӯд гармакак ҳамин чизаш аст ки кӯдак хунук намехӯрад анамин буд видеои имрӯза раҳмат ки то охир тамошо кардед хайр то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.